саидова биби хатича сокини шаҳри бохтар аст. ӯ дар фурӯшгоҳи махсуси маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ барои хонааш харид кардааст. мисли биби хатича дигар сокинони шаҳр ба шитоб ба ин ҷо омаданд ки барои ид харид кунанд. орду равған, меваю сабзавот ва дигар маҳсулоти аввалия барои дастурхони идонаи сокиноне ки имкони харидорӣ бо нархи гаронро надоштаанд. ин фурӯшгоҳи дирӯза бо ташаббуси ҳукумати шаҳри бохтар ба хотири иди қурбон роҳ андозӣ шудааст. бозорҳои ҳоҷӣ шариф, фаровон ва чанд ширкати кишоварзӣ маҳсулоти мухталифро барои сокинон пешниҳод карданд. нархҳои бозор то 3 сум арзон, 1,5 сум то 3 сум арзон кардем. гӯшт 58 сум мефурӯхтем. тухм 1 сум мефурӯхтем донаша. моҳҳои ахир нархи орду равған ва дигар маҳсулот боло рафт. تخم در اینجا 30 سوم پچکش در بازار 40 سوم. انگور 10 سوم در اینجا ما خریدیم 4 کیلو انگور 4 سوم گرفتیم. اسم بازار خیلی ارزان است. вале сокинон мегӯянд дар ярмаркаҳои маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ ки одатан барои намоиш гузаронида мешавад, имкони харидории маҳсулоти зиёдро надоранд. ба гуфтаи онҳо, ин фурӯшгоҳҳо 1 ё 2 рӯз буда маҳсулоте ки ба фурӯш гузошта мешавад хеле кам аст.